Барномаи имрӯза инглишхонӣ, яъне барномаи қоидаҳои хониши англисӣ мебошад. Салому алайкум, дӯстдорони инглишкада. Умедворам, ки дар ин шабу рӯз тансиҳату бардам ҳастед ва орзуи мо ҳам ҳамин аст, ки ҳамеша тансиҳату саломат ва хона обод бошед. Ва мо боз рӯбарӯи ҳам дар барномаҳои инглишкада қарор дорем. Пеш аз оғози барнома коғазу қалам гирифта омода бошед ва обуна шудан ва пахш кардани зангуларо низ фаромӯш накунед, то ки аз аввалинҳо шуда аз барномаҳои нав огаҳӣ пайдо кунед. Барномаи имрӯза инглишхонӣ, яъне барномаи қоидаҳои хониши англисӣ мебошад. Ба шумо зина ба зина тамоми қоидаҳои ҳарфу овоз ва хонданро шарҳу тавзеҳ хоҳем дод. Биёед, қиссаи дарси гузаштаро идома медиҳем. Давоми ҳикоя. Money Talks. Mr. Rockwalls calls his son. "Richard, come here. I want to talk to you." Mr. Rockwall's son comes in and sits down. He's a quiet young man of 21. "Yes, father." "Richard, the men on this street are gentlemen. They come from good families and have a lot of money. We aren't a famous old family, but we have a lot of money. My money makes you a gentleman too. Money can open a lot of doors for you," Mr. Rockwall says with a smile. Суҳбати пул. Ҷаноби Роквол писарашро ҷеғ мезанад. Ричард, инҷо биё, мехоҳам бо ту суҳбат кунам. Писари ҷаноби Роквол омада дар наздаш мешинад. Ӯ як ҷавонмарди ороми 21-сола мебошад. Бале, падар. Ричард, мардумоне, ки дар ин кӯча зиндагӣ мекунанд, ашрофзодагон ҳастанд. Онҳо аз оилаҳои хуб буда, пули бисёр доранд. Мо на он қадар хонаводаи қадими обрӯманд ҳастем, аммо пули бисёр дорем. Пулҳои ман ҳам туро ашрофзода мекунанд. Пул метавонад бисёр дарҳоро боз кунад, бо табассум гуфт ҷаноби Роквол. Тамошобинони азиз, ин ҷо мехоҳам ба шумо якчанд қоидаҳои хонишро ёдрас кунам. Бубинед, калимаи want, want, хостан, аз ҳарфҳои W, A, N, T иборат буда, аз ҳамсадоҳои W, N, T ва садоноки A сохта шудааст. Биёед бибинем, ин ҳарфҳо ин ҷо чӣ овозҳоеро медиҳанд. Баъзе калимаҳо, аз ҷумла калимаи want, ду тарзи талаффуз дорад. Якум, талаффузи англисии амрикоӣ, American English pronunciation. Дуюм, талаффузи англисии бритонӣ, British English pronunciation. Want, want, American English. Want, want, British English. Ҳарфи W овози в-ро дод. Талаффузи ин овоз мисли талаффузи ҳарфи вови арабӣ мебошад. Дар талаффузи ин овоз лабҳоро барои талаффузи ӯ тайёр карда, в талаффуз мекунем, мисли калимаҳои world ва wonderful. Ҳарфи A овози о-ро дод, мисли дар калимаҳои hot ва rock. Агар ин калимаро дар талаффузи англисии амрикоӣ бубинем, ҳарфи A каме дарозтар талаффуз мешавад: want, want. Ва агар ҳарфи A пас аз ҳарфи W ояд, дар бисёр ҳолатҳо о ё о талаффуз мешавад ва қоидаи дигари хонишашро дар мавридаш шарҳ хоҳем дод. Ҳарфи N овози н-ро дод, мисли дар калимаҳои note ва new. Ҳарфи T овози т-ро дод, мисли дар калимаҳои fight ва but. Ва ҳар гоҳе ҳарфҳои зеринро дар ҳамин мавридҳо вохӯрдед, пас бидонед, ки аксар вақт ҳамин овозҳоро медиҳанд ва дигар боқимонда қоидаҳои ҳарфҳоро дар мавридҳои гуногун шарҳ хоҳем дод. Ва фаромӯш накунед, ки истисно ҳамеша вуҷуд дорад. Хуб, дӯстон, видео инҷо ба охир мерасад. Агар ягон савол ва ягон пешниҳоде бошад, ҳатман дар комментария нависед. Боқӣ саломат бошед.